ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти J. айни замон дар маркази ноҳияи Файзобод қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Душанбе, дар инҷо бошад бозорча, мағозаҳо ва аз ин тараф давоми ноҳия. Хонаи фурӯши имрӯзамон дӯстони азиз дар чорум ошёнаи ман ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. даруни бино дӯстони азиз чӣ хеле ки мебинед айни замон сохмон идома дорад. худи бино дар назди роҳи калон ҷойгир аст ва аз 5 ошёна иборат мебошад. хонаи фурӯшимон ман ҳамин хона аст дӯстони азиз. албатта ки дари асосия қади тирезаҳош ширкати сохмонӣ часпонда месупорад. як хонага духонага кардагиян бо масоҳати 50 метри квадратӣ. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо як ҳуҷра, ошхона, ҳаммом ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ин ошхона мебошад дӯстони азиз. хона дар маркази ноҳияи Файзобод ҷойгир аст. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мағозаҳо, мактаб, боғчаи кӯдакона, масҷид дар наздикии хона қарор дорад. ва ин бошад якум ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳоҷатхонаву ҳаммом, ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки гуфтем, якхонага духонага кардагиян бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар чорум ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 5 ошёна иборат аст. сохмон идома дорад. нархи хона бошад 140 000 сомонӣ. боз савдо мешавад ва иваз мешавад бо мошин, яъне мошинам қабул мекунанд. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Домти J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. рақамҳое ки охирашон 8404 мебошад ватсап доранд дӯстони азиз ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.